Хуб, салому алейкум ба ҳамаи ҳамватанон, ба ҳамаи вермифермаҳо, ба ҳамаи моҳипарварон. Ин саҳар гуфтем, якта видеоча кунем оиди вермиферма, оиди биоректоро мегӯян, биоректор, биоректоро мегӯян. Ҳозир ман съёмка кесам, ака, намедонам, худам кесам съёмка. Бора гуфтем, натунистаест на биоректоро. Ман мегӯм, у тарафа нишонтун намешава, у тарафа хел нишонтун, хел нишонтун. Мана биоректоро, биоректорои мана инаш 20 квадрат, ваяш 16 квадрат, 20 квадрат, 16 квадрат. Хуб, мана акнун мана биоректор, ҷойгиршави биоректора нигоҳ кунед. Дар инами таги треза ҷои хоб омада, у тараф шуда, ман хобам инҷа. Биоректор дар ами таги треза. Як хело мегӯянд, ки эҳ, мегӯянд, ҳоҷибобо охи овардай ҳами поруи гова дар бехи треза рехтай, ову шапидай, эй, бу намекуна. Не, бародар, бу намекуна. Ҳами гапа одам бояд бифаҳма. И бу намекуна. И поруи тар нест. Поруи тар бу мекуна, барое ки газ дора, вай мезакова дора, вай дора, вай поруи тар бу мекуна. И бу намекуна, бародарҷон. Поруи тара мешӯванд, ду намуд мешӯванд. Ҳаму ҳамаи заҳрош, ҳамаи ҳаму мезакош, заҳрош ҳаму шушта мераванд. Мана акай Маҳмадсаид чандин бор шид гап мезана, ман акай Усмоналӣ Қурбонов, акай Исоқҷон гап мезана, вай мекуна, бу намекуна. И бояд тарзи дигар. Мана акай Ҳикматулло Ҷураев, вай дигар тарз қатӣ мекуна, вай обработка мекуна, мотоблок қатӣ мезанад, мегардона, ҳаво қатӣ, боду ҳаво қатӣ тоза мекуна, вай заҳрш мерава. Шумо як чиза бифаҳмед, ки кирми лойхирак чунон ҳам нозукае, ки экологически чистае, вай тозае, вай тозае, вай чизи бу гирифтагӣ, вай ай бу мегиреза, вай табш аймаву шуморо нозукай. Вай поруи агар ношуштаву поруе ки обработка нокарда боша, вай дуруй, вай намедуроя. Вайда поруи тозаи бебу, бебу боша, вай тоза, вай чизи тоза, экологически тоза. Вай бисёр як мӯъҷизаи худовандие. Вай хел нагӯен, ки бу мекуна. Бу намекуна, ака. Ина поро мегирид, агар ҳазор буфанг боша, я боша, бу намекуна. Хай, як бӯи камтар ҳаму замин мекуна, вай дигар ягон бӯи бисёр бад надора. Барои ҳамин шумо дилмонда нашен, э, пору бу мекуна, вай мекуна. Э, вақте мо кӯча мешӯридем, тапак мекарданд кампирои бибимон, вай бу мекард. Вай, конечно, бу мекунад. Ира тоза обработка мекунанд, мешӯванд, ҳама газаш, ҳама чош мераванд, ба маҳсулоти хома, маҳсулоти хоми тозара оварда дар инҷа мерезанд, ба кирма сар метиҳанд. Кирм бо нигаҳ мекунад, ки хӯрокаш ба вай маъқулеву маъқул нест. Вай кирм ҳар чи намехӯрад. Вай кирм, кирми Калифорния, вай ҳар чиро намехӯрад. Хиёл ҳар чи бира бихӯрад, вай намехӯрад. Вай табуша, таби маву шуморо нозука, нигаҳ мекунад, ки маъқулай ҳаму пору, ҳаму хӯрока, ҳаму озуқа, баъд вай дохил мешавад. Авай шумо, акай, чиза фаҳмем: е, пору овардан, гирди хонаро пур кардан, пору овардан, дуруна ҳавлидан, ин нест. Ака, тозаи маҳсулоти тоза, маҳсулоти экологически тоза мебурора вай. Ира як чиза бифаҳмем, ман хотиррасон кардаистам шуморо. Хай, ман як видеоча хидм кардам, намедонам, моли чӣ хел мешавад, намешавад, бародаро. Хай, охи ма кам, ака, гап зан барои бу. Бу надора, ака, бу надора. Ира ма гарданам қати ҷавоб мекунам, бу намекунам. Ира мо мумкин оли буда комментария ҳама одамои чӣ мумкин бо камтар гап занам, бифаҳмона шуморо. Шумо як чиза бифаҳмен, бародарои қанди ман, як чиза бифаҳмен.